яке аз омилҳои пешгирӣ аз кирдорҳои зидди ҳуқуқи миёни наврасонро мақомоти милитсия дар ташкил ва баргузории мусобиқаҳои варзишӣ медонад. бо ҳамин мақсад бо ибтикори мақомоти милитсияи шаҳрикони Бодом дар ҳудуди маъмурӣ мусобиқаҳои гуногуни варзишӣ доир карда шудааст, ки ба ҷалби ҷавонон ба варзиш замина гузошта баҳри тарғиби тарзи ҳаёти солим мусоидат менамояд. хадамоти пешгирии ҳуқуқу вайронкунӣ байни ноболиғон ва ҷавонони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Кони Бодом дар радифи дастуру супоришҳои роҳбарияти вазорати корҳои дохилӣ ва нақша чорабиниҳо баҳри тарғиби тарзи ҳаёти солим, пешгирӣ ва коҳиш додани сатҳи ҳуқуқу вайронкунӣ ва ҷинояткорӣ байни наврасону ҷавонон, сокинони ҳудуди маъмурӣ давоми як ҳафта силсила чорабиниҳои варзишиву маърифатиро ташкилу баргузор намуд. мусобиқаҳои варзишии dastavî дар намуди волейбол, футбол, баскетбол ва тенниси рӯи миз миёни наврасону ҷавонон ва муҳассилини коллеҷҳои тиббӣ, омӯзгорӣ ва технологӣ доир карда шуд. зимни оғози ҳар як мусобиқа дастандаркорон ҷавононро ба касбомӯзӣ, бурдани тарзи ҳаёти солим, хизмат ба нафъи давлату миллат ҳидоят намуданд. гуфта шуд, ки ояндаи дурахшони давлату миллат аз ҷавонони боғайрат, рӯҳану ҷисман солим ва соҳибкасб вобастагӣ дорад. даври ҷамъбастии мусобиқаҳои варзишӣ дар қасри фарҳанги мошинсозони шаҳри Кони Бодом бо иштироки роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Кони Бодом, шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ ва муассисаҳои таълимӣ бо тантана баргузор гардид. дар ҷамъомади тантанавӣ нафъи мусобиқаҳои варзишӣ таъкид гардида, вобаста ба муаммоҳои ба ҳаёту фаъолияти ҷавонон алоқаманд аз қабили қонуншиканӣ, оқибат ва натиҷаи шомилшавӣ ба ҳизбу равияҳои ғайриқонунӣ муҳокимаронӣ сурат гирифт ва бори дигар дастурҳои раҳнамонсози пешвои миллат Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати баланд бурдани ҳушёриву зиракии ҷавонон бо мисолҳои воқеӣ таъкид ёфт. тамоми ҷоизадорони мусобиқаҳои варзишӣ ва нафароне, ки дар баргузории чорабиниҳо саҳм доштанд, бо сипоснома ва тӯҳфаҳои мақомоти корҳои дохилии шаҳри Кони Бодом сарфароз карда шуданд. ҳамчунин ба ҷавонони фаъол, аъзоёни гурӯҳи авангард барои ҳамкорӣ бо милитсия ва бурдани корҳои фаҳмондадиҳӣ дар байни ҳамсолон ҷиҳати пешгирӣ аз ҷинояткорӣ тӯҳфаҳо тақдим карда шуд.